ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нархи Наво. Касе дар канали мо бори аввал аст, дар канал обуна шавед ва дар видео лайк монданро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешравии ҳар ҳактаи мо шумост. дар имрӯза видео хона, замин ва чанд квартираи фурӯшиам ҳастай. агар шумо харидор бошед, видеоро то охир тамошо кунед. бохабар мешавед аз нархҳои хонаҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон бошанд. барои дастгирӣ кардани мо як дона лайки бепула монед. раҳмат бародаро барои дастгиритон, барои лайкмонитон. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, 19 микрорайон, 3 комната квартира дар 2 мошона қарор дорад. 75 квадратный метр новостройка аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. об ва светаш ҳаст. документош 100% аст. дар наздикии мактаб, садик, банк, роҳи калон дар наздикиш аст. хонаро фавран фурӯхта мешавад. нархаш 430 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагии соҳиби хона. агар шумо харидор аниқ бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед. дар видеонавор лайк бигузоред. баъди тамошои видео ҳатман фикротона дар комментария нависед. касе дар канали мо меҳмон аст, дар канал обуна шавед. як рӯз пас ё ду рӯз пас видеои нави хонаҳои фурӯшӣ мешавад. ҳатман дар канал обуна шавед. мо мегузарем ба дигар хонаҳои фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Фирдавсӣ, наздикии Султони Кабир. 2 комната квартира дар 3 мошона қарор дорад. 40 квадратный метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш ҳаст. документ ҳам дорад. ҳамаи хонаҳо евроремонт. нархаш 280 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагии соҳиби хона. агар шумо харидор аниқ бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Исфара, райони Баҳор, 3 комната квартира дар 4 мошона қарор дорад. 56 квадратный метр. хонаҳо бо ремонти миёна таъмин аст. об ва светаш ҳаст. документош 100% аст. хонаро фавран фурӯхта мешавад. нархаш 220 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагии соҳиби хона. варианти алишам ҳастай бародаро. агар шумо харидор аниқ бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, Қурғонтепа, наздикии бозори Ҳоҷи Шариф. 2 комната квартира дар 2 мошона қарор дорад. 48 квадратный метр. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш ҳаст. документош 100% аст. оби гарми хунук, мебел. хонаро бо чизи чораш фурӯхта мешавад. нархаш 240 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагии соҳиби хона. агар шумо харидор аниқ бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, 2 комната квартира дар 2 мошона қарор дорад. 45 квадратный метр. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш ҳаст. документош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хонаро сурочина фурӯхта мешавад. нархаш 220 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагии соҳиби хона. варианти алишам ҳастай бародаро. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро
аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Рӯдакӣ, тарафҳои Гипразим. 4 сотиқ заминай, хона дошонага, 5 дар хона ҳаст. об ва светаш пастая намебошад. документош 100% аст. кухни, баня, ҳоҷатхона ҳам дорад. гирдаш маҳкам аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. нархаш 750,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагай соҳиби хона. варианти алишам ҳастай бародаро. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Хуросон, наздикии роҳи Калон. 8 сотиқ заминай, 3 дар хона бо калидорош. об ва светаш ҳаст. документош 100% аст. хонаро срочно фурӯхта мешавад. нархаш 135,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагай соҳиби хона. агар шумо харидор аниқ бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Рӯдакӣ. 3,5 сотиқ замин, 4 дар хона бо калидорош. об ва светаш доимӣ ҳаст. документош 100% аст. кухни, баня, ҳоҷатхона, дегдонхона, падвал ҳам дорад. хонаро фавран фурӯхта мешавад. нархаш 260,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагай соҳиби хона. агар шумо харидор аниқ бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, видеои мо ба охир расид. агар шумо лайк мондагӣ набошед, барои дастгирӣ кардани мо дар видео лайк монед ва фикротона ҳатман дар комментария нависен. айгуҷо хонаҳои, айгуҷо мошин, айгуҷо заминҳои фурӯшӣ, квартираҳои фурӯшӣ, шумо фикротона дар комментария нависен. мо фикрҳои шуморо мехонем. айгуҷое ки шумо гуфтед, мо ҳамонҷа дастрас мекунем, пешкаши шумо мегардонем. шумо моро дастгирӣ кунед, дар видео лайк монед, видеоро падилиса кунед бародаро. беҳтарин комментария нависана фаромӯш накунед. фикротона дар комментария нависен. ҳазор раҳмат бародаро, барои дастгиритон, барои лайкмонитон. видеоро падилиса мекунед. ҳазор раҳмат. аллоҳ нигаҳбони ҳар яктои шумо боша бародаро. хай дӯстони азиз, ҳама киса саломат бошед. аллоҳ мададгори ҳамаи шумо бошад. хай дӯстони азиз, то видеоҳои оянда. хай.